дар бораи бародарон Иоза ва Яник. Кавшдуз Марек ду писар дошт, Иоза ва Яник. бародарон аз ҳамдигар фарқ мекарданд. Иоза ки кавшдуз шуда буд, тунҷмиҷоз буд, бо одамон хушмуомила набуд. барои ҳамин ҳам онҳо ӯро дӯст намедоштанд. Яник бошад писари хуб ва коргаре буд ва боз бисёр зебо буд. кадом кореро бар дӯш мегирифт, аз ӯҳдааш мебаромад ва ба ҳама кӯмак ҳам расонида метавонист. ягона бадбахтиаш ин буд ки касберо пешаи худ надониста буд. барои ҳамин дили Иоза ба ӯ намесӯхту ӯро беақл менамоид. падараш бошад Яникро назар ба Иоза бештар дӯст медошт. рӯзе аз рӯзҳо Иоза ба падараш гуфт: падари азиз, дар бораи касби худамон ман ки қариб ҳамаи нозукиашро медонам, лекин ман мехостам ки аз дигар устоҳо дарс омӯзам. иҷозат диҳед ки ман ба тамошои олам барояму каме бойгарӣ гирд бисозам. хуб, майлаш, агар сайругашт кардан хоҳӣ, ман рад намекунам, гуфт кавшдузи пир. бо розигии падар Иоза ба роҳ баромад. як рӯз гузашт, ду рӯз ва рӯзи сеюм ӯ ба даште расид. хост ки каме истироҳат намояд. аз халтачааш пораи нонеро бароварда хӯрдан гирифт. аз куҷое набошад мурчаҳои гуруснаи зиёде пайдо шуда ва аз ҳар тараф ба ӯ часпиданд ва аз ӯ нонпораҳоро пурсон шуданд. лекин ӯ ба мурчаҳо чизе надод. либосашро такон дода аз ҷояш ҷаста хист. ҳоло ист, гуфтанд мурчаҳо. ҳоло рӯзе мешавад ки ба ёрии мо муҳтоҷ мешавӣ. мо ҳам кӯмакат нахоҳем кард, гуфтанд мурчаҳо. Иоза ба онҳо аҳамият надода сафарашро давом дод. аз пешаш як мағзоре баромад ки дар он ду дев байни ҳамдигар ҷангида истода буданд. Иоза, ҳой Иоза, дод зад як дев. ба ман кӯмак намо, илова намуд дев. лекин Иоза аз онҳо рӯй гардонида рафт. ман ба шумо чӣ кор дорам, агар хоҳед якдигарро бикушед, гуфт Иоза. хайр, аз ин ҷо дар шав, гуфтанд девҳо. агар ба ёрӣ муҳтоҷ шудӣ, мо ба ту ҳам ёрӣ нахоҳем дод. Иоза ба тарафи онҳо ҳатто назар накард. ӯ рафта рафта ба назди кӯле расид. дар соҳили ин кӯл, дар лаби об, дар рӯи алаф як моҳие ба ҳар тараф печида истодаасту ба об ҷастан мехоҳад, аммо наметавонад. моҳӣ роҳгузарро дида хоҳиш намуд. ба ман ёрӣ де, Иоза, манро ба кӯл парто, ин барояд мушкил нест, гуфт моҳӣ. ҳар кас барои худаш ёрдамчӣ аст, гуфт Иоза ва роҳашро давом дод. агар бо ту ягон нохушӣ рӯй диҳад, аз ман ёрӣ напурс, гуфт аз пушти ӯ моҳӣ. Иоза хандиду ба пеш қадам зад. ӯ дар шаҳру деҳот гашт, лекин барояш коре наёфт. ба куҷое ки мерафт, кори ба дилаш набуд. устоҳо хуб ӯро пешвоз намегирифтанд ва аз онҳо низ ҳеҷ чизро омӯхтаам намешуд. ҳамин хел кавшдузи ҷавон ба хонаашон баргашт. чӣ хеле ки ту бародар аз сафар тез баргаштӣ, ӯро дида гуфт Яник. аз афтааш бойгарӣ ҳам наовардаӣ. акнун ту бирав, яъне ки девона, аз қаҳру ғазаб гуфт Иоза. мебинем ки чӣ қадар бойгарӣ ту меорӣ ва ақлат бисёртар мешавад ё не. меравам, барои чӣ наравам, гуфт Яник. суханони бародараш ки ӯро беақл ҳисоб мекард ба ӯ сахт мерасиданд ва ӯ хост ки ба ӯ тасдиқ намояд ки ӯ боақл аст. пеш аз ба роҳ баромаданаш ӯ барои дуои падараш ба назди Марек омад. чӣ фикр ба хаёлат омад? барои чӣ мехоҳӣ ки дар рӯи олам бигардӣ? беҳтараш дар хона бимону ягон касбро аз худ намо. фикр мекунӣ ки дар дигар мамлакатҳо кабутарҳои бирёншуда худашон ба давонат меоянд. не, намеоянд падарҷон, ман инро аз суханони бародарам медонам, ҷавоб дод ҷавон. лекин ман намехоҳам ки ӯ маро беақл ҳисоб намояд.
ин тавр ки бошад, рав. розӣ шуд марек. шояд ки ту дар диёрҳои бегона чизеро аз худ намоӣ. давом дод марек. янек барои бароҳ баромаданаш омодагӣ медид. пеш аз он ки аз хона барояд, мареки пир ӯро аз дасташ гирифта ба пушти хона ба таххонае бурд. он ҷо марек сангеро ки сурохиеро дар девор мепӯшонд каме ҷунбонида, аз даруни ин сурохӣ як зарфи хурдакаки шишагинеро ки дар он моеи беранге дошт баровард. дар ин шиша оби шифобахшест ки онро ба ман як табиби донишманде тӯҳфа намуда буд. фаҳмонд падар. ман боре ӯро дар бадбахтиаш ёрӣ намуда будам ва ӯ ана ҳамин шишаро бароям тӯҳфа карда буд. ин об ҳамаи дардҳоро ки вуҷуд доранд шифо мебахшад. барои табобат 15 қатрааш кифоя аст. барои ман он лозим нашуд. ба бародарат онро надодам. медонам ки ӯ ба ҳеҷ кас ёрӣ намерасонад. ин шишаро бигир, бигзор ба ту хушбахтӣ орад. лекин онро эҳтиёт куну беҳуда онро исроф макун. янек шишаро дар бағалаш пинҳон намуду онҳо аз таххона баромаданд. рӯзи дигар пагоҳӣ ҷавон бо падари меҳрубон ва бародари бадфеълаш хайрухуш намуда бо роҳе ки иёза сафар намуда буд равон шуд. ҳамин хел шуд ки янек то даште ки бародараш истироҳат намуда буд расид ва барои чизе хӯрдан ба он ҷо нишаст. ҷавон аз халтачааш ном баровард. ҳамин замон аз куҷое набошад мурчаҳои зиёде пайдо шуданд. шумораашон чунон бисёр буд ва онҳо дар гирди ӯ омада истоданд. мурчаҳои бечора тамоман гурусна шуданд. касе шуморо намехӯронаду ба шумо раҳм намекунад. хайр, ман шуморо мехӯронам, гуфт янек. ӯ нонрезаҳоро ба замин чошид. мурчаҳо ба хӯрдан сар карданд. янек бошад ба онҳо каме назар намуда сипас аз ҷояш бархесту роҳашро давом дод. агар бароят кӯмаке лозим шавад, мо тайёрем. танҳо дар бораи мо ёд овар. аз пушти ӯ гуфтанд мурчаҳо. шумо чӣ хел ба ман кӯмак мекунед мурчаякҳо? фикр намуд ҷавон. шумо худ чунон майдаяк ҳастед. ӯ мерафту мерафт ва аз пешаш як мағзоре ки дар он ду дев ҷанг мекарданд баромад. ба онҳо чӣ шуда бошад? тамоман аз ақл бегона шуданд чӣ? охир якдигарашонро мекушанд. ба хулоса омад ӯ. тезтар онҳоро аз якдигар ҷудо сохтан лозим, гуфт янек. ӯ ба пеши онҳо давида омада онҳоро аз якдигар дур сохтан гирифт ки онҳо ҷангро ба охир расонанду баҳсу мунозираашонро бо дӯстӣ ҳал намоянд. бе латукуб корашон ба охир нарасид, лекин девҳо оштӣ карда ҷангро ба охир расонданду гуфтанд: агар ба ту рӯзе кӯмаки мо лозим шавад, моро ҷеғ бизан, мо ба ёрият мешитобем. сад шукр, гуфт янек ва роҳи худро идома дод. девон ҳам ба роҳи худ равон шуданд. як рӯз гузашт, рӯзи дигар гузашт ва аз пеши янек як кӯле ки обаш зулол буд баромад. дар соҳили он кӯл дар рӯи алафҳо як моҳие монда буд ва ҳеҷ наметавонист ки ба об биҷаҳад. ҷавон ба моҳӣ раҳм намуд ва бо дасташ ӯро гирифта ба оби кӯл партофт. бечора қариб ки мурда мемонд. гуфт ҷавон: хайр, акнун рав дар оби зулолу тоза бигард. гуфт ӯ: агар ба ту ягон чизе лозим ояд, то танҳо маро ёд овар. гуфт моҳӣ сари худро ба об ғутта зада. ман шудам аз он ки ба ту кӯмак намудам, ҷавоб дод янек ва ба роҳ даромад. кӯл аз пушташ монд ва баъд аз чанд рӯз ба шаҳри серода мерасид. ӯ ба чойхонае даромада чизе барои хӯрдан ва нӯшидан пурсид ва сипас аз соҳиби чойхона хабарҳои шаҳрро пурсидан гирифт. аҳволи шоҳдухтари мо бад аст, ӯ бемор аст.
хабар дод соҳиби чойхона рӯз ба рӯз аҳволаш якбора бадтар шуда истодааст. чӣ воқеа бо ӯ шуда гузаштааст? пурсид Яник. дар ин бора ман ягон чизеро намедонам. танҳо ҳаминро медонам ки касе ба ӯ кӯмак карда наметавонад, гарчанде ки подшоҳ барои табобаткунанда мукофоти хубе ваъда намудааст. касе ки ба ӯ шифо диҳад, ӯро ба занӣ хоҳад гирифт. ба занӣ? гуфт Яник. ин шоҳдухтар зебост? пурсид Яник. ба мисли расми кашидаи зебост, гарчанде ки бемор аст. камбудиаш ҳамин аст ки мағрур аст. хайр, ин хислаташро ислоҳ намудан мумкин, фикр намуд ҷавон. ҳаққи соҳиби чойхонаро доду ба сӯи дарбор ӯ равон шуд. дар он ҷо ӯ амр дод ки хабар намоянд ки табибе аз пушти баҳр омадааст, ки дар ҳақиқат ба бемор ҳам шифо мебахшад. подшоҳ ӯро бо хушнудӣ пешвоз гирифта ва ҳамон замон ба ҳуҷрае бурд ки дар он духтараш буд. гарчанде ки духтар бемор буд, лекин ӯ ниҳоят зебо менамуд ва ба Яник писанд омад. Яник худро чун донишманде вонамуд намуда аз духтар дар бораи вазъи саломатиаш пурсон шуд. ба назар менамуд ки ӯ дар ҳақиқат ҳам табиб бошад. лекин росташро агар гӯем, ӯ мехост ки наздикати бемор нишаста ба рухсораи дилрабои духтар назар намояд ва бо ӯ суҳбат намояд. дар охир Яник аз бағалаш шишаеро ки оби шифо дошта буд баровард. дар як пиёла чанд қатраи лозимаро чаконда, онро ба шоҳдухтар дароз кард. сипас аз ҳуҷра хориҷ шуда ваъда дод ки субҳ омада аз ҳоли шоҳдухтар хабар хоҳад гирифт ва мебинад ки дорӯи шифобахш чӣ қадар то чӣ андоза ба бемор таъсир намудааст. Яник ҳуҷраеро аз соҳиби чойхона иҷора гирифта он ҷо бимонд, лекин тамоми шаб ӯро хоб намебурд, чунки дар ташвиши он дорӯи шифобахш буд, ки ба духтар таъсир мебахшида бошад ё не. субҳи дигар Яник вориди дарбор шуд ва чунон шод шуд ки вақте ки шоҳ ба ӯ хабар дод ки вазъи саломатии шоҳдухтар хеле ва хеле беҳтар аст. Яник ҳамон замон ба духтар чанд қатрае ба пиёла бирехт, то ин ки шумораи қатраҳо ба 15 қатра бирасад ва пиёларо ба шоҳдухтар дароз намуд ва ӯ баъди як рӯз шифои комил ёфт ва подшоҳ чун ваъда дода буд, эълон намуд ки духтараш арӯси Яник аст. Яник бисёр шод шуд, лекин шоҳдухтар хушбахт набуд. ҷавон ба ӯ писанд нашуд, зеро ки ӯ либосҳои оддӣ ва камбағалона дошту кафшҳояшам кӯҳна буданд. бо ҳамин афту андомаш барои хостгории ӯ ҷуръат намудааст. фикр намуд ӯ аниқ аз рӯи ин либосҳояш ба мисли хизматгор аст. ин ба шоҳдухтари нописанд сахт расид, лекин подшоҳ савганд хӯрда буд. барои ҳамин ҳам духтар маҷбур буд ки бар суханони падараш гӯш намояду розӣ шавад. лекин шоҳдухтар бисёр доно буд. дид ки Яник ба ӯ дил бастааст ва барои ишқу ошиқӣ тайёр аст ки суханони духтарро ба замин нагузошта хоҳишашро иҷро намояд. барои ҳамин ӯ ба домоди ношуда гуфт ки ӯ бояд 3 хоҳиши духтарро иҷро намуда исбот намояд ки ӯро дӯст медорад ва агар хоҳишашро иҷро намояд, тӯй барпо хоҳад шуд. Яник чӣ кор мекард? ӯ барои дӯстдоштааш ба ҳама кор тайёр буд. супориши якуми шоҳдухтар чунин буд: бояд ӯ аз даруни баҳр марворидеро ба даст орад, ки он ниҳоят калон ва зебо бошад, ки ба мислаш касе надошта бошад, ва барои иҷрои ин супориш ба ӯ 7 шабу 7 рӯз муҳлат дод. Яник ғамгину озурда шуд. чӣ кор кунам? ман ку моҳӣ нестам, дар таги баҳр шино карда наметавонам, фикр кард Яник. ҳамин лаҳза ӯ моҳиро ба хотир овард
ва бо шоҳдухтар ва подшоҳ хайрухуш намуда ба назди кул равон шуд. подшоҳ бошад духтарашро сарзаниш намуд ки ӯ бо шахсе ки ӯро шифо бахшидааст ва аз марг наҷот додааст чунин муомила кардааст. янек бошад гуфт ки бешубҳа хоҳиши шоҳдухтарро иҷро мекунад, лекин боз фикр намуд ки ин духтари ҳавобаландро тарбия намудан лозим аст. роҳи кул ба ӯ шинос буд. ҷавон ба он ҷо расида дар соҳил нишаста ба оби кул назар намуд. дар он ҳазорҳо моҳӣ ва моҳичаҳо буданд, лекин моҳии калонро янек намедид ва намедонист ки ӯро чӣ хел ҷеғ занад. хайр чизе шавад ё нашавад ҳам ӯ ба хулосае омад ки бо овози баланд фарёд кунад: ту дар куҷоӣ, моҳӣ? ман инҷо интизорам ки ту ваъдаатро иҷро намоӣ. ҳамин ки янек ҳамин суханҳоро гуфт, оби кул ба ҷӯш омаду ба пеши ӯ моҳии калон омад. ӯ подшоҳмоҳист ки бо моҳичаҳои дарбораш буд. ба чӣ ниёз дорӣ, янеки меҳрубон? пурсид ӯ аз ҷавон. ба ту чӣ хизмат намуда метавонам? янек ба ӯ хоҳиши арӯсашро гуфт. ин кори осон дар ин ҷоист, сабр намо, гуфт моҳӣ ва ғайб зад. лекин подшоҳ моҳӣ бозгашт, гӯё ки ӯ дар кул барои сайругашти хушнудиаш мегашта бошад. ӯ тез сарашро аз об баровард ва ба пеши пои ҷавон марвориди калонеро партофту гуфт: ана ин марвориди калонтарин ва зеботариneст ки дар қаъри бар пайдо мешавад. инро гирифта ба арӯсат бар. бо ин суханҳо моҳӣ думашро ҷунбонида дар оби кул пинҳон шуд ва янек марвориро ба бағал гирифта ба тарафи шаҳр саросемавор равон шуд. янек рӯзу шаб роҳ мегашт то ин ки ба вақти муайяншуда ба назди шоҳдухтар бирасад. лекин дар роҳ ба хулосае омад ки шоҳдухтарро тарбия кардан лозим аст. янек як растаниро медонист ки оби он ҳама чизро ранги сабз мекард, лекин баъдтар боз тоза мешуд. ӯ ҳамин растаниро ҷустуҷӯ намуда мӯйҳои сари худашро бо оби ин растанӣ тар намуда ба дарбор равон шуд. хизматгорон аз ӯ дур гурехтанд. фикр намуданд ки ин пири об аст ки ба дарбор ворид шудааст. шоҳдухтар қариб буд ки аз дидани ӯ беҳуш шавад. сипас нафасашро роз карда пурсид: ки мӯҳои туро чунин рангизиш кардааст? духтарони баҳр шӯхӣ намуда ранг намуданд. ҷавоб дод янек ва ба ӯ марвориди пурқиматро дароз кард. ана бигир, хоҳишатро иҷро намудам. хайр акнун писанд шудам бароят ё не? лекин чун пештара янек ба духтар писанд набуд, бо мӯйҳои сабзаш боз бештар писандаш нашуд. духтар ба қарор омад ки ӯро ба ҷое фиристад ки аз он ҷо касе барнагаштааст, чунки ин домоди нописандидааш ба ҷонаш назанад, ба пеши девон, ба ҷаҳаннам. духтари нописанд аз он бехабар буд ки дар он ҷо ҳам янек дӯстон дорад. акнун, гуфт духтар, аз дузах бароям гули садбарги тиллоиро дастрас намо ки он бо зебогиаш аз ҳама гулҳои замин дар ҷои аввал бошад. ин масъала душвор ва пурхатар буд, лекин хушбахтона янек ба ёдаш девҳоро овард ки дар мағзор дида буду ба онҳо кӯмак намуда буд. подшоҳ огоҳ шуд ки духтараш ҷавонро ба куҷо равон месозад. ӯ дар ғазаб омад. хуб намешавад ки ин қадар ҷавони меҳрубонро духтарак азоб диҳад. лекин янек ӯро ором кард, гуфт ки ин кор барояш душвор нест. бо ҳамин вазифа ӯ ба роҳ баромад то ин ки дар муддати 7 шабу 7 рӯз вориди ҷаҳаннам шаваду боз баргардад. янек намедонист ки чӣ хел вориди дузах шавад. барои ҳамин ҳам ӯ ба ҳамон мағзоре ки девон бо ҳам ҷангида буданд равон шуд.
ӯ ба мағзо расида фикр намуд ки девҳо дар охир ба кадом тараф рафта буданд ва аз рӯи изи онҳо шабу рӯз роҳ мегашт ва ба тепачае расид ки дарвозаҳои калони оҳанин дошт. ҷавон ба дарвоза бизад, лекин касе овоз набаровард. ӯ ноумед шуд. ҳамин маврид овози пасте шунида шуд. пурсид: кист он ҷо ки ба дузах ворид шудан мехоҳад ва чӣ мехоҳад? Янек худро номгӯӣ кард. ҳамон замон дарвоза кушода шуд ва дар пушти дар деви шиносаш истода буд. янек ба ӯ вазъи худ ва барои чӣ омадани худро нақл намуд. «Ин ҷо интизор бош, ман ба назди ҷаноб иблис рафта калидҳои ганҷинаро бигирам», гуфт дев. «Ба ганҷина назар мекунем ва ту чизе ки мехоҳӣ бигир». Дақиқаи нагузашта буд ки дев бо калидҳо баргашт ва ҷавонро ба дарунтари теппа бурд. онҳо дарҳои зиёдеро паси сар карда ба дари охирон расиданд ва кушода ворида шуданд. янек аз дидани даруни он дар ҷояш шах шуда монд. он ҷо тиллову нуқраҳо ҷило медоданд. равшании сангҳои қиматбаҳо чашмро мезад ва ин ганҷҳои пурқимат дар он сандуқҳо ва зарфҳои калоне чунон пур буданд ки ададашонро дар дунё намеёфтӣ. сари янек чарх зад, лекин ин ҷо дев ӯро такон дод ва гуфт: «Бигир он чӣ мехоҳӣ, барои чӣ омадаӣ?» ин ҷо ҷавон ба ёдаш хоҳиши шоҳдухтарро овард ва аз байни ганҷина гули тиллоиро дид. онро гирифта ба бағалаш андохт. дев бошад, дилкушодӣ намуда киссаҳои ҷавонро пур аз ҷавоҳироти гаронбаҳо намуд. янек аз дузах баромада ба рӯзи таъиншуда вориди шаҳр гашт. бегоҳ шуда буд ва ҷавон тавонист ки шаб хоб шавад ва боз ӯ лой ва равғанро бо ҳам омехт ва онро пагоҳӣ ба рӯяш чакид. ҳамин хел ӯ бо рӯи сиёҳ вориди дарбор шуд. шоҳдухтар ӯро дида аз тарс қариб буд ки дар ҷояш мурад. фикр намуд ки дев барои ӯ омадааст. янек ба ӯ садбарги тиллоиро дароз намуд ки он аз тамоми гулҳои рӯи замин зеботар буд. барои гули садбарг шоҳдухтар хурсанд шуд, лекин ин хурсандӣ дердавом накард. домодшаванда аз будаш ҳам безебтар шуда буд. деви ҳаққонӣ наход ба чунин инсон ба шавҳар бароям, фикр мекард шоҳдухтар. аз барои чӣ рӯят сиёҳ шудааст? бо овози ларзон пурсид шоҳдухтар. вақте ки ман аз оташи дузах ин гулро дастрас намудам, аз дунболи ман девон давиданд то ин ки гулро бигиранд, лекин ба онҳо муяссар нашуд. ман чунон тез медавам, онҳо дар ғазаб омада ба рӯям як оташи дузах пуф намуданд. барои ҳаминам ман сиёҳ шудам, фаҳмонд янек. ҳеҷ гап не, ман медонам ки ту маро бо ҳамин ҳолам ҳам дӯст хоҳӣ дошт ва боз аз ин ҳам бештар. подшоҳ ки дилаш ба янек месӯхт ба духтараш маън намуд ки янекро берун аз шаҳр фиристад. лекин шоҳдухтар духтари макор буд ва вазифаи сеюмашро чунон андешид ки ҳатто девон ба иҷрои он зӯрашон намерасид. ӯ амр намуд ки дар ҳуҷраи ӯ ним халта кӯкнор ва ним халта хокистар оварда бипошанд. бегоҳӣ ба ин ҳуҷра янекро оварда фармон дод ки ӯ дар муддати ҳамин шаб кӯкнору хокистарро аз ҳам ҷудо сохта ба халтаҳо пур намояд. шоҳдухтар таҳдидомез илова намуд ки агар ин корро то субҳ ба анҷом расонад, ӯ бечуну чаро ба вай ба шавҳар хоҳад баромад. янек ғамгинона ба ин хокистару кӯкнори чоршида менигарист ва фикр мекард ки бо ӯ начандон хуб муомила намуда истоданд. дар муддати як шаб якеро аз дигаре ҷудо намудан то субҳ наход ки ин корро тавонад ки ба анҷом диҳад. агар дар ин ҷо мурчаҳо мебуданд, лекин онҳо дар куҷоянд ва онҳоро чӣ хел ҷеғ занам, фикр мекард янек.
бо алам сарашро ҷунбонд. нохуст ба назараш намуд ки дар фарш чизи сиёҳе ҳаракат менамояд ки сиёҳ хурдакак ва чақонакак аст. янек хубтар зеҳн монда дид ки ин ҳазорҳо мурчагон буданд ки кӯкнору хокистарро аз ҳам ҷудо менамуданд, ба халтаҳо гирд меоварданд. ҷавон шод шуда гуфт: мурчаҳои меҳрубони ман, шумо чӣ хел манро шунидед? мо ба ту ваъда дода будем ку ки бо ту агар мушкилие ё нохушие рӯй диҳад, мо ба ту ёрӣ хоҳем дод. танҳо ту моро ба хотир ор. ҷавоб доданд мурчаҳо. субҳ дамид ва меҳнатдӯстон ҳама корро ба анҷом расониданд. хокистар ва кӯкнор ҷудогона дар халтаҳо меистоданд. янек ба мурчаҳои меҳнатдӯст ташаккур гуфт ва мурчаҳо ба саҳро баргаштанд. саҳар ба ҳуҷрае ки янек буд шоҳдухтар даромад ва ҳайратангез чашмонашро кушода дид. рӯи фарш ниҳоят тоза буду хокистару кӯкнорҳо бошанд дар халтаҳо пур буданд. акнун ӯ дигар баҳонаи ёфта наметавонист. барои ҳамин ҳам ғамгинона фикр мекард ки дигар илоҷе нест. ӯ маҷбур аст ки бо ин гадо оила барпо намояд. подшоҳи хушбахт амр намуд ки ба тӯй омода шаванд, ки онро аз рӯи урфу одати он замон бо тантана бо садҳо меҳмонони олиқадр ҷашн хоҳад гирифт. ҳама дар дарбор ва шаҳр хурсандӣ мекарданд. лекин янек хушнуд набуд, чунки медонист ки шоҳдухтар ӯро дӯст намедорад. шояд янек бо либосҳои зебо ба ӯ писанд шавад. айнан ҳамин тавр аст. лекин ӯ мехост ки арӯзашро барои чизпараст ва нописанд буданаш ҷазо диҳад. ӯ ба хулосае омад ки дар рӯзи тӯй бо либосҳои даридаву кӯҳнаву дасту рӯи ифлосаш, мӯйҳои ношустааш ҳозир хоҳад шуд. як рӯз пеш аз тӯй янек ба назди шоҳдухтар омада гуфт: азизам, ман ҳамаи супоришҳои туро бо пуррагӣ ба ҷо овардам. агар ман сурати пешина медоштам, шояд ки ту маро дӯст медоштӣ. кунун ранги рӯям сиёҳ, мӯйҳоям сабзанд. ман аз он озурда нестам ки ту маро намеписандӣ. лекин ба ин аҳвол ман ба шарофати супоришҳоят расидам. кунун ту ҳам барои ман коре кун. ман намехоҳам ки дар бари чунин арӯси зебо ки куртаҳои пурқимат дар бар кардааст, бо либоси кӯҳнаам истам. аз ту хоҳиш мекунам ки пагоҳ ягон куртае ки хизматгорон мепӯшанд ба бар намоӣ ва худатро бо зару зевар тамоман оро надиҳӣ. бигзор ин барои ҳардуи мо як тоза намудани гуноҳҳоямон шавад. худо ба ман ҷазо дода манро чунин сурат дод. аз барои нописанд будани ту шояд ӯ раҳм намуда сурати пешинаамро бармегардонад. шоҳдухтар ба фикр фурӯ рафт. шояд фариштае ба дилаш меҳр ҷой кард ки ӯ фаҳмид ки нисбати ҷавони бечора ва наҷотдиҳандааш рафтори сард ва назарногир кардааст. ӯ сарашро ҷунбонида гуфт ки хоҳиши писарро иҷро хоҳад кард. рӯзи дигар рӯзи никоҳи ҷавонон буд ва тамоми меҳмонон, ҷанобон, хонумон либосҳои пурқимат ба бар намуданд. ҷилои ҷавоҳироташон равшании офтобро мепӯшонид. лекин дар байни ин мардум арӯсу домод чун гадоён менамуданд. янек дар тан либоси кӯҳна, рӯяш ифлос, мӯйҳояш сабз. шоҳдухтар бошад куртаи оддии хокистаранг дошт, ба мисли духтарҳои камбағал. вале меҳмонон аз ин тааҷҷуб намекарданд ва худро чунон вонамуд менамуданд ки ҳамин тавр бояд никоҳ гузарад. лекин ҳар кас худ ба худ фикр мекард ки шоҳдухтар аз барои мағруриаш одилона ҷазо гирифт. янек бошад азоби рӯҳӣ мекашид аз он ки арӯсаш озурдахотир аст ва чашмонаш ғамгинанд. дилаш дар оташи раҳму шафқат месӯхт. ишқ ва дилсӯзиаш ӯро ба духтар ошти
قارچی نمود، زیرا آنها باید در زندگی دور و درازشان با هم باشند. او میخواست که چشمان عروس شاد باشند. یعنی پس از نکاح زود به حجره‌اش دویده آمد و لباسهای کهنه‌اش رو پرتافته، سر و رویش رو شسته، رنگی مویش رو تازه کرد و لباس نوی را که پادشاه برایش فرستاده بود پوشید. یعنی چنان آلفته شد که هر یک شاه دختری که او را میدید با خوشنودی به او به شوهر میبرآمد. سپس یعنی به حجره‌ای که عروس می نشست وارد شد. عروس او را دیده حیران شده شک شد که این جوانی زیبا نزد او آمده باشد. شاه دختر میخواست که پرسد که او کیست و برایش چی لازم است. حرفها در زبانش ماندند. وقتی که یعنی به سخن در آمد، اینجا او شوهرشونده‌اش را شناخت و چشمانش از شادی درخشان گشتند. یعنی باشد از او خواهش نمود که لباسش را به لباسهای عروسی عوض نماید. سپس دست به دست آنها به بزم روان شدند و مهمانان به چشمان آنها نظر نموده پی بردند که بین این دو جوان زیبا عشق و محبت حکمران است. توی مدتی 8 روز دوام کرد. وقتی که توی به آخر رسید، پادشاه جوان به نزد پدرش برگشت. وقتی که در نزد خانه ملک پیر فایتون زیبایی که اسبان دوند پرقوت داشت ایستاد، او از دستش بالغه و سوزن را افتاند. او از این بیشتر حیران شد که جوانی زیبا نمای از فایتون وارد استخانه شده او را به آغوش گرفته بوسه نمود. همین طور ملک پسری عزیزش را شناخت. ایازه آمده به چشمانش باور نمی کرد که این برادری عزیزش یعنی که ساده حال است. یعنی همراه آنها یک چند روز ایستاد و سپس خیر خوش نموده به سلطنت خود برگشت. وقتی که پادشاه از دنیا گذشت، یعنی به جایش پادشاه شد و شهرها زمینها به دست او گذشتند و او چندین سالها در این مملکت چون پادشاه عادل از روی مهر و محبت حکمرانی میکرد. اینجا افسانه ما به پایان رسید. به کانال ما آبونه شدن رو فراموش نکنید. اگر افسانه پسند شما شده باشد علامتی بسیار خوب رو پخش نمایید. خانه آباد و سربلند باشید.